таронаи ғарибӣ бо хоҳиши як бародари ғариб. ассалому алайкум ғариб ҳамватанон. ман духтари ғарибам аз тоҷикистон. дарду ғами ғарибӣ ба гуфтан осон. худованди меҳрубон нигаҳбонатон. яке аз рӯзҳои рӯз шуд занги телефон. як ғарибе салом гуфт, шуд аз мо пурсон. гуфтанд ки гӯш кун маро, апай фарзонаҷон, ба хотири ғарибон таронаи нав бихон. ғарибам, ғайри ту касе надорам, ягона ту ҳастӣ парвардигорам. ҳамеша назди ту ман гунаҳгорам, дар мулки ғарибӣ накун ту хорам. ғарибӣ дарди сахт аст эй бародар, ғарибонро накун хору маёзор. ғарибонро на сар бошад на сомон, ғарибонро на дил бошад на дилдор. ғарибонро дили сад шукр бошад, чуғунча аз ҷафои чархи хундор. агар дарди ғарибиро бидонӣ, дилат садпора гардад бадида хунбор. китоби ғарибиро ҳар кас нахонад, ҳаёти ғарибиро ҳар кас надонад. он касе ки ғариб набуд аз куҷо донад, агар ки пурсон шавӣ фаҳмонида натвонад. ғарибон чашм кушоянд ба ёди ватан, дур аз ватан ҷудову аз зану фарзанд. ба сад хаёлу фикр вақти хоб рафтан, аз саҳарӣ то бегоҳ ба ғам тамбатан. худоё раҳм кун бар мо ғарибон, ба мисли ту касе нест меҳрубон. мо на ҳамроҳи раҳ мазору ҳайрон, надорем заррае қадр пеши дӯстон. ғарибонро на сар бошад на сомон, ғарибонро на дил бошад на дилдор. ғарибонро дили сад шукр бошад, чуғунча аз ҷафои чархи хундор. худованди меҳрубон ҳамаи ғарибонро дар паноҳи исматат нигаҳбон бош.